بیننده دیگری که دوست داشتن که در این برنامه مشارکتی داشته باشند جناب استاد نورالدین رضایی هستند، کارشناس امور سیاسی. حضرت استاد السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید به برنامه خودتان. شاید تا این لحظه دیده باشید مطالبی رو که در برنامه مطرح شد. ما سراپا گوش هستیم و فرمایشات شما رو میشنویم. بفرمایید. تشکر زیاد اول به یکایک شما به این منبری وصال حق که واقعا امروز حقیقت را دارد آشکار میکند و در درد مردم تاجیک خود را شریک میداند و شخصا به خود شما هم تبریک میگویم که در صف تروریستان تاجیک شامل شدید. این افتخار بزرگی است که ما منسوب به ملت شریف و متدین تاجیکستان باشیم. بله بله، این بین قوس است مسئله تروریست، چون که رژیم ما عادت کرده است که هر یک مخالف، هر کسی که قرصک نمیزند، از او تعریف و توصیف نمیکند، او را تروریست نظر میرود. الله. خب من اولا استاد با کمیته دین وقتم را ضایع نمیکنم، چون اینها یک منصورهای هستند که از اول تاریخ تا به آخر تاریخ هستند، بودند، میروند. اینها مشکلی ما با اینها نیست. من امروز همچون یک جوانی تاجیک، یک جوانی مبارز صحبت میکنم. خواهش میکنم که صدرتون رو وسیع بگیرید و وقت رو به من ارائه کنید تا اینکه تمام فکر و اندیشم اینجا گفته شود. بله جناب استاد، ما 20 دقیقه وقت داریم، 10 دقیقه از شما، 10 دقیقه هم از من. خوب است؟ سلامت باشید، خیلی خوب است، اتفقنا. بفرمایید. خب اولا حکومت رحمانوف یک گروه متشکل جنایی می باشد، criminal group. برای این گفته من دلیل دارم. واقعا هم امروز تاجیکستان اصیل است زیر دست این گروه. 24 سال شد صدا بلند میکند، صداش کسی نمیشنود. و امروز جوانان بیدار، کسانی که قیام کردن، حتما این گروه را در محکمه جنایات دولی یا اینکه International Criminal Court خواهیم داد انشاءالله، و تمام سعی و کوشش خود را برای حقیقت چهره این را آشکار کردن ما صرف میکنیم انشاءالله. امروز در عصر ما ارهاب یا اینکه ترور تنها در یک شکل، در یک شخص یا اینکه در یک گروه یا اینکه در یک حرکت جای نمیگیرد. باید مردم بدانند که ارهاب از جانب دولت نیز برنامه‌ریزی می شود. این را به اصطلاح عربی ارهاب دولت میگن. ما امروز مردم تاجیک در برابر ارهاب دولت هستیم. ترور از جانب دولت به شکل منظم دارد صورت میگیرد. هر کسی را که بخواهد قتل، زندان، تهمت، تحقیر، مصادره مال ملک، حتی اهانت قرار میدهد. اینجا مسئله مردم تاجیک صرف دینی نمی باشد. خواهش میکنم استاد انصاری به این نقطه دقت بدهید. درست. تاجیکستان امروزه ما هر یک دیگر اندیش، روشن فکر، زیایی، عالم، متخصص، اکادمیک، تاجر، حتی شهروند عادی زیر تعقیب و توهین و فشار می باشد. تنها یک شرط است، اگر که فکر مخالف داشته باشد تن خلاص. درست. در حکومت ما الکی مردم به خودی و بیگانه تقسیم کرده است. در تاجیکستان دو گروه انسان است، خودی، بیگانه. خودی همونی هست که قرصک میزنه، بله بله میگوید، تعریف و توصیف رحمانوف میکند. اما گروه دوم بیگانه همانی است که اینا تعریف و توصیف و بله نمیگوید. درست. مثال ها برای اینا زیاد است. Яъне ки масъала рабти динӣ надорад. Зайд Саид як тоҷир буд, аммо худи ки набуд, ӯно чӣ кор карданд? Паси зиндон бурданд. Шуҳрат Қудратов як адвокат буд, муҳамӣ. Умарали Қувватов як бизнесмен буд. Додоҷон Атоуллоҳ як журналист буд. Бахтиёри Сатторӣ як журналист буд. Атохони Латифӣ як журналист буд. Абдулмалик Абдуллоҷонов сарвазири собиқ. Мақсуд Иброҳимов як ҷавоне ки дирӯз аз Москав ӯро рабуданд, дуздиданд. Чаро? Барои ин ки садо баланд кард, барое ки ҷавононро дар гирди худаш, атрофи худаш ҷамъ кард. Ва азидак мин ашшеъри байт, барои як режими диктаторӣ муҳимтарин чиз барои ӯ курсиш мебошад. Бовар кунед, Раҳмонов омода аст ки фарзанди худро қурбон кунад то ин ки курсияшро ҳифз кунад. Пас куҷо расад ба дигарандешон, ба мову дигар мухолифон? Далили ин суханҳо, Раҳмонов, худи Раҳмонов наздиктарин ашхосро аз худ дур кард, гирду атрофи худро, атрофиҳои худро нобуд сохт. Ҳатто дӯстоне ки дар сари қудрат расондани ӯ саҳм доштанд: Сангак Сафаров, Лангарӣ, Ғафор Сидой, Яъқуб Салимов, Шерали, хоб, Файзалӣ Саидов ва яке аз беҳтарин шоирҳои тоҷик Шералӣ Лоиқ, ки аз дасти ҳамин режим аз даст рафт. Режими диктаторӣ ҳаргиз дар фикри ободкорӣ ва пешрафтани миллат ва кишвараш намебошад. Мардум, инро бидонед. Ҳамин аст ки имрӯз Тоҷикистон яке аз кишварҳои ақабмондаи дунё ба шумор меравад. Ҳар чӣ касе, ҳар чӣ ки ҳаст, аз замони Шӯравӣ дар Тоҷикистон, масалан, ки боқӣ мондааст. Манзурам шаҳру тараққиёту пешрафта. Ҳатто дар он замони Шӯравӣ Тоҷикистон барқ дошт, аммо имрӯз дар Тоҷикистон аксари манотиқ солона то 9 моҳ аз барқ маҳруманд мардум. Тоҷикистон имрӯз аз 1.5 то 2 миллион муҳоҷири корӣ дорад танҳо дар Русия. Ин аст пешрафтӣ, ин аст дастовардҳои Эмомалӣ Раҳмонов. Сатҳи таълим хеле поён рафтааст. Дар замони Шӯравӣ нисбати таълим байни мардуми Тоҷикистон 98% буд. Ин эҳсоиёти расмӣ буд. Аммо имрӯз ҳукумати Раҳмонов ин эҳсоиёти расмии имрӯзаро ба ҷо мекунад. Имрӯз сатҳи таълим шояд аз 10% боло набошад, чунки Вазорати таълим, Вазорати тарбия, тамоми вазоратхонаҳо пур аз фасоду коррупсия мебошад. Дар Тоҷикистон инсонро сохтанӣ нестанд. Барномае ки шаҳрванди мутааллим бояд ки пайдо бишавад дар инсон, дар Тоҷикистон амдан барнома ҳаст ки бояд инсонҳо мутааллим, шаҳрвандо, ҷавонон мутааллим набошанд. Хуб, идома медиҳем. Ҳукуматдорон танҳо дар фикри дуздӣ ва ғоратгарии мардум мебошанд. Тамоми имкониятҳоро болои ин пиёда кардаанд. Намедонанд мардумро чӣ тавр ғасб кунанд. Роҳи пулакӣ, АйРС, камераҳое ки дар кӯшаву канори шаҳри Душанбе задаанд, фақат барои пулчинӣ аст. Роғун ва ма адрока ма Роғун, пулои мардума комилан дигар дуздидан. Имрӯз маълум нест, пул дар куҷо аст. Пул дар байни худшон гум шудагӣ аст ва мардумро ба орзуҳое ки мо барқ месозем, мо ана мешавад. Имрӯз ба монанди ҳамун беморие ки мегӯиш ки сабр кун, иншоаллоҳ ки соз мешавӣ, шифо меёбӣ, мардуми тоҷикро ба ҳамун фиреб додааст, то ин ки ҳамун маризӣ бимирад. Мариз ҳамин аст. Мардуми тоҷик ҳам мегӯянд: сабр кунед, имсол не, соли дигар барқ мешавад, ин шукрона кунед. Имрӯз Раҳмонов, бовар кунед, ба қадри ин миллат нарасид. Раҳмонов аз хубии мардуми тоҷик суистифода бурд. Ин режим на танҳо ғасб мекунад, балки намегузорад мардум қоматашон рост шавад. جناب استاد رضایی، شما یک دقیقه دیگه وقت دارید چون که وقت تقسیم شده. متاسفانه. خب سریعش میگیم. тоҷикистон на танҳо ин режим ғасб мекунад, балки намегузорад мардум қоматашон рост шаванд. Бозорҳоро бубинед ки дар ҳар моҳ тақрибан дар Тоҷикистон як ҷо як бозор месӯзад. Ин дар мо як чӣ шудааст, як чизи маъмулӣ шудааст, одат кардагӣ ҳастем. Мардум имрӯз аз Раҳмонов чизе намехоҳанд. Мо намехоҳем, намегӯем ки Раҳмонов ба мо барқ бидӣ, ба мо ҷои кор бидӣ. Мо мегӯем ки истеъфо бидӣ. Ин бузургтарин хизмати ту болои мардуми тоҷик аст. Бирав, истеъфо бидӣ. Дар ин зулме ки мо мардуми Тоҷикистон қарор дорем, касеро гунаҳгор намешуморем ҷуз худамон. Мо худи мо ҳамин Раҳмонов ҳамин хелсоз кардем. Имрӯз вақти он расидааст ки мардум ҳама гирди ҳам биоянд ва гуноҳи худро эътироф кунем ва болои рафтани Раҳмонов фикр кунем, андеша кунем. Хуб, як сухани дигар ба ҷавонон доштум, вале мутаассифона ба паём ба мардуми тоҷик доштам, вале вақтам ки буд шуд. ما استاد رضایی، در یک دقیقه دیگر از من در خدمت شما، بفرمایید یکی از این پیام ها رو بفرمایید بگید. ای مردم جوان تاجیکستان، بیایید این مسخره را نهایت بخشید. همین جان انسان چند است که ما غمش بخوریم. همین نصیب در دست خدا است. اگر که همون لحظه خلاص شود عجلمون، همون لحظه از دنیا میریم. با اپوزیسیون بودن تو، با ضد رحمانوف بودن تو، کسی چیز زیاد و کم نمی شود. خب آزادی را رحمانوف به ما هدیه نمی کند. ما باید خودمان تلاش کنیم، از خود باید کنیم، فداکار باشیم، حتی لازم شود جان خود را فدا کنیم. فداکاری، جان فدایی خیلی کلمه قشنگ و زیباست. پس اگر که همین جان فدایی چی خوب میشد که برای وطن میشد، و بهتر از این همه چی خوب است که این وطن تاجیکستان باشد. تشکر زیاد. تشکر از شما برادر عزیز و بزرگوار جناب استاد نورالدین رضایی، کارشناس امور سیاسی با ما همراه بودن. الله متعال حفظتون کنه. تشکر از شما. سلامت باشید. سلامت باشید. خدا نگهدارتون.